дар қароргоҳи созмони милали муттаҳид воқеъ дар шаҳри ню-йорки иёлоти муттаҳидаи амрико саммити ҳадафҳои рушди устувор таҳти унвони сафарбар намудани молия ва сармоягузорӣ инчунин воситаҳои татбиқи ҳадафҳои рушди устувор баргузор гардид. дар кори ҳамоиш дабири кулли созмони милали муттаҳид Антонио Гутерриш, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, роҳбарони дигар давлатҳо, коршиносони байналмилалӣ, намояндагони сохторҳои созмони милали муттаҳид ва дигар созмонҳои байналмилалӣ иштирок карданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар саммити ҳадафҳои рушди устувор бо нутқи пурмуттаво баромад намуданд. зимни суханронӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба дарёфти роҳҳои ҳалли мушкилоти маблағгузорӣ, бартараф кардани омилҳои таъсирбахши он ба рушди кишварҳо ва дигар масъалаҳои мубрами рӯзномаи саммит андешаронӣ карданд. таъкид гардид ки имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ бояд возеҳ дарк намояд ки мавзӯи маблағгузорӣ барои рушд аз омилҳои муҳими раванди ноил гардидан ба ҳадафҳои рушди устувор маҳсуб меёбад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зарур шумурданд ки дар робита ба воқеияти феълии ҷаҳони муосир сохтори низоми байналмилалии молиявӣ таҷдид гардад. кишварҳоро зарур аст ки сиёсати масъулиятноки пулию қарзиро роҳандозӣ карда ҳамоҳангсозии сиёсати макроиқтисодиро тақвият бахшанд, то ки барои кишварҳои рӯбатараққӣ, камтараққӣ ва ҷазиравӣ ҷиҳати татбиқи рӯзномаи 2030 фазои мусоиди байналмилалӣ фароҳам оварда шавад, изҳор доштанд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз тадбирҳои ҳукумати мамлакат ёдовар шуда иброз доштанд ки Тоҷикистон ҷиҳати рафъи оқибатҳои мушкилоти молиявию иқтисодӣ ва истифодаи ҳамаҷонибаи иқтидорҳои мавҷуда ба мақсади таъмин намудани рушди босамари иқтисодӣ тадбирҳои иловагӣ андешида ба хотири тавсеяи имкониятҳои маблағгузории бахши иҷтимоӣ талош мебарзад. ба андешаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баробари равона кардани маблағҳои дохилӣ, фароҳамсозии шароити байналмилалии мусоид барои афзоиши истеҳсолот ҷиҳати ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувор нақши муҳим мебозад. барои мусоидати фаъоли кишварҳо ҷиҳати рушд зарурати бештар намудани ҳаҷми кӯмакҳо муҳим аст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки мо бо дар назардошти хатару таҳдидҳои муосир аз амалҳои махсус ки ба рушд равона шудаанд ҷонибдорӣ менамоем. паёмадҳои манфии хатару таҳдидҳои муосир ва оқибатҳои манфии тағйирёбии иқлим ҷиҳати ноил шудан ба рушди устувор монеаи ҷиддӣ эҷод мекунанд. аз ин рӯ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон андешидани тадбирҳои самарабахшро дар самти коҳиш додани таъсири ин омилҳо ва муттаҳидсозии кӯшишҳои кишварҳо дар сатҳи минтақавӣ ва байналмилалӣ зарур шумурданд. Give the floor to His Excellency Emomali Rahmon, President of the Republic of Tajikistan. Muhtaram Janobi Dabiri Kuli Sozmoni Milali Muttahid, Muhtaram Rohbaroni Hayatho, Khonumho va Janobon, имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ бояд возеҳ дарк намояд ки мавзӯи маблағгузорӣ барои рушд аз омилҳои муҳими раванди ноил гардидан ба ҳадафҳои рушди устувор маҳсуб меёбад. ҳамчунин кишварҳоро зарур аст ки сиёсати масъулиятноки пулию қарзиро роҳандозӣ карда ҳам оҳангсозии сиёсати макроиқтисодиро тақвият бахшанд, то барои кишварҳои рӯбатараққӣ ҷиҳати татбиқи рӯзномаи 2030 фазои мусоиди байналмилалӣ фароҳам оварда шавад. имрӯз ҳукумати Тоҷикистон ҷиҳати рафъи оқибатҳои мушкилоти молиявии иқтисодӣ ва истифодаи ҳамаҷонибаи иқтидорҳои мавҷуда ба мақсади таъмин намудани рушди босамари иқтисодӣ тадбирҳои иловагӣ андешида ба хотири тавсеяи имкониятҳои маблағгузории бахши иҷтимоӣ талош меварзад. мо чунин мешуморем ки дар баробари равона кардани маблағҳои дохилӣ фароҳамсозии шароити байналмилалии мусоид барои афзоиши истеҳсолот ҷиҳати ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувор нақши муҳим мебозад. тиҷорати ҷаҳонӣ ва сармоягузорӣ ки омилҳои асосии рушди истеҳсолот мебошанд бояд тақвият ёбанд ва ба раванди интиқоли технологияҳои нави аз ҷиҳати экологӣ устувор мусоидат кунанд. паёмадҳои манфии хатару таҳдидҳои муосир ба кӯшишҳои мо ҷиҳати ноил шудан ба рушди устувор монеаи ҷиддӣ эҷод мекунанд, махсус оқибатҳои манфии тағйирёбии иқлим ки
در دوام 10 ساله آخر بیشتر به نظر می رسند مثالی واضح این گفته هاست. در نتیجه تغییریابی اقلیم افزایش یافتن خطر آفت‌های طبیعی و آسیب پذیری اهالی از آن در تاجیکستان یکی از مشکلات جدی در راه نهایی شدن به رشد استوار می باشد. علاوه بر این طی 10 سالهای آخر به طور نظررس آب شدن پیرک‌های تاجیکستان مشاهده می شود که پیامد آن برای تمام منطقه نگرانی کننده است. مسلم است که اندیشیدن تدبیرهای ثمره بخش در سمت تغییریابی اقلیم متعهدسازی کوشش‌های ما را در سطح منطقوی و بین المللی تقاضا می کند. البته گزارش بر رشد اقتصادی سبز سرمایه‌گذاری‌های نظررس را برای رشد انفراساختار و استحصال انرژی سبز از منبع‌های برقرار شونده طلب می کند. در این سبب جمهوری تاجیکستان برای همکاری مؤثر با شریکان رشد آمادگی خویش را اظهار می دارند. تشکر.